яке аз роҳҳои асосии баҳодиҳии сатҳи коррупсия ин баргузор намудани тадқиқоти маҷмӯи социологӣ арзёбӣ мегардад. зеро муайян намудани ҳолати воқеии мавҷудияти коррупсия дар ин ва ё он соҳа имконият медиҳад ки роҳҳои нав ва самарабахши муқовимат бо коррупсия коркард ва роҳандозӣ карда шавад. стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ба мақсад мувофиқ мешуморад ки ҳадди ақал дар 5 сол 2 маротиба тадқиқоти маҷмӯи социологӣ баргузор карда шавад. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия бо ҷалби мутахассисони маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ тадқиқоти маҷмӯи социологиро баргузор намуд ки мақсади он омӯзиши дарки коррупсия аз ҷониби аҳолӣ ҷиҳати дарёфти роҳу усулҳои муосири муқовимат ба коррупсия ва муқаррар намудани сиёсати зидди коррупсионии кишвар унвон мегардад. чунин таҳқиқотҳо дар кишвар қаблан низ анҷом шудаанд. сулаймон султонзода, директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия мегӯяд, таҳқиқотҳои социологӣ дар ҳама шохаҳо барои тақвият додани мубориза бо коррупсия анҷом мешаванд. дархости ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати баргузор намудани тадқиқотҳои социологии умумию соҳавӣ бо мақсади муқаррар намудани сатҳи коррупсия дар ҳамаи шохаҳои ҳокимияти давлатӣ ва истифодаи натиҷаи тадқиқот ҷиҳати муқаррар намудани сиёсати зидди коррупсионӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ барои тақвият додани муқовимат ба коррупсия равона карда шудааст.